ассалому алайкум дӯстони азизам ва касач хелен созен хубен саломатиётон хубай вақтотон хуша. имрӯз 16 октябри 2023 1000 рубли русӣ баробар ба 112 сомону 50 дирҳам. дар имрӯза видео бардруи азиз гӯш кунед ки ма дар чӣ рӯй кардагам ва чӣ ра гап мезанем. дискоҳои фурӯшӣ рамашка аст бардруи азиз, опели сидан аст бардруи азиз, состоянии гарини тозаи Toyota Corolla 6 рӯй кардагиан. хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи Кушониён, ноҳияи Файзобод, шаҳри Бохтар ва як хонаи дигар аст дар шаҳри Левакан, Сарбанди Пешина. квартира арзон аст дар ноҳияи Рӯдакӣ, ноҳияи Файзобод, шаҳри Левакан, шаҳри Кӯлов ва шаҳри Душанбе. қизиқи видео ҳамин ки як комната квартира аст 130 000 сомониш мега. бардуи ғарибон шумо метавонед ки як комната квартирара 1 154 000 рублда бихарен. خلاصه به پلش میگه و دیگه چیزای ارزان هم روی کردگم. ویدیو مزارا با قزیق تا آخرش تماشا کنیم بردروی عزیز. پیش این اول سر کردن اول لایک بجخین با حضور تماشا کنین. میریم اکوز دوستا. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. انا بابی جان ایلا بای ماشینا را دیده؟ دیدم شرکت بختیار و بهرام جان در روسیه در انمین بارهایی که تاجیکستان میآیند بازار صدوات و لوبلینا جمع میشوند. بارهایی که بود در گرد اطراف است همه رایگان جمع آوری میشوند. همین بارها را برای تاجیکستان آوردن کو از روی وزن با انصاف برگزاری کرده میشود. انا وقتی که بارها آمد به تاجیکستان که در آمد از همین خوجند باستانی سر کرده تقسیمات سر میشود. بعد دوشنبه شهر در آمده دیگر جاها ناحیه‌های گرد اطراف و عموما تمام شهر و ناحیه‌های تاجیکستان بارها تقسیم میشود. بابی جان از همه اساسش کفالت دارد. نه گارانتیا بله. هی نمیره حکای باباش شما فهمیده. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین بار خودش میآمده. دوستانی عزیز پشای ماشین‌ها و خانه‌ها و کвартира сар кардан илтимосай шумо бардруи азиз 15-20 ҳазор одам тамошо мекунанд ки 1000 кас лайк мемона. илтимос бардруи азиз як хеле мардак бори бахилӣ накунед, як дона лайкира бижиқен. мақсад ҳамин видео паҳн шава. ҳамин бардуре ки мо дар чизошо нароӣ мекунам бифурӯшам бо хеле хуб мешавад бардруи азиз. барои ҳамун илтимос лайкҳоро бижиқен, навора то охиша тамошо кунед. ҳозир як бародар мошини ҳамсояшона сиёмка кардагиай бо диққат гӯш кунед ки чӣ мега. салом алайкум дӯстони азиз. сидани фурӯши як бор дига мегӯям сидани фурӯши дискоҳо рамашка 4 баллони нав солиш 97 випускай бародаро. последний випуск да бародаро. ҳуҷҷатҳои танировкаш 2 моҳи дига мондагиай. ҳуҷҷатҳои худаш солона кардагиай. ҳуҷҷатҳош солонаи. ҳозир я берун аввал я берун камера кунед бародаро шумо хушрӯ бибинед. мақсад краскаш умуман сӯхтагӣ нест. краскаш тоза чашкиҳои қафош умуман варид надорад. айпеш ҳам варид надорад. ҳозир ягер диванаша камера мекунед шумо мақсад хушрӯ бибинед. чӣ хели состояние дар машин. ҳозир баъд друнша камера мекунед бародаро. چه خیلی که دیدین کراسکاش عموما سوختگی نیست. دو داری پیش الکتراپاکت های بردارو. коробка передачи механика. чехолои нав задагӣ. майтафон дора. майтафонаш дури бад мехона бародаро. кондиционер дора бародаро. мақсад кондиционер дора, кондиционерш ҳам кор мекуна, ях мекунӣ. кондиционерш ҳам кор мекуна бародаро. чӣ хеле ки дидин состояниш нави бадай. чӣ хеле мошин тозаи мақсад. светиш свети бутуркай бародаро. светиш свети бутуркай. моторош 1.6 простой, я бор дига мегӯям. наша 57000 мега бародаро. наша 57000 мега. агар ягон кем рида боша мега, кем рида боша мега алиш мекунам боло ягон сомони дигаш метем мега. ина касе ки ягон кем рида дора марҳамат занг шудан бародаро. катиш маслиҳат кунед. наша 57000 мега бародаро. я бор дига мегӯям 57000. номери соҳиби мошина дар рӯи экран мемонад, метавонед ки занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби мошин бигиред. дӯстони азиз аки бо диққат гӯш кунед, як хонаи арзони дигара гап мезанам. бовар ки нархиш бепулай бардруи азиз. касе ки хона харен бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Кушониён, ҷамоати Бустонқалъа, тарафи Горгаз. گوش کردیم بردروی عزیز. ناحیه کوشانیان، جماعت بوستانقلعه، طرف گرگز.
3 сотиқ замина як дар хона ба кайлдорш кардагӣ ремонташ миёнае мега овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош 100% гирди хона 3 тарафш маҳкам кардагӣ дарвоза дора ошхонаву ҳоҷатхонаш ҳастае мега нарша бардрои азизам 150 000 сомон мега касе харидор бошем бо арзон мешава марҳамат бардрои азиз маълумотша дар бар экран нависагим касе харидори аниқ бошен занг бизанен нархи зур айнекӣ бадрои азиз бачаи ачкидор навора давом мета бо диққат гӯш кунен як бародар дискош ама роӣ кард гуфт ки мошина фурӯхтагиам хай дискамада чӣ дар корай барои ҳам бадрои азиз мошина мақсад ана чӣ мегӯям баллонои прастои қат дискои прастои қати фурӯхтай дискош мондай мегӯям рея реклама эҳсос ка гуфтум гап нест дискои фурӯши рамашка оригинал состояниш нав пачкай кафидагӣ варид надора бадрои азиз ранги вагонай хоб айтанаи мошин мега ҳӯй кардагиам тайёрай дискош мақсад холияй бе пакришка пакришкоша мисол вақт фурӯхтагиай адрес бардро шаҳри бохтарда буда яъне ки қирғанда нарша гуфта ки 3100 сомонӣ бугӯ камтар арзон мешава аки мақсад камтар ак арзон мешавада 3100 сомон арзон мешава касе бихара даставка мекна ина бардрои азиз хулоса аида дига дискаи арзон намёӣ эълон агар метрода бошӣ наушникора биза и эълона бо диққат гӯш ка бардрои азиз компания ки бузургӣ ва компания ки назара шумо тавсия метем барои гузаштани сарҳад шуморо ай москва ва московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон ай пеши домтон ки ҷои даҳами бародарат удоб ния мераван ай ҳамҷа шуморо мегиран ба сарҳади қазоқистон иншоалло ки байди зафарҷа қати мебаранд меоранд мошиношон мошинои беҳтарине бардрои азиз ай компаниярам хариб я 8 сол 10 сол таҷрибаи корӣ дорад дӯстони азиз хай мисол компания бепадвадӣ тайда марда горе компания бепадвадӣ тай ҳамин мисол қатима мисол ана чӣ мегӯянд кор мекуна хулоса тенҷаи компания нарша гуфта ки 7500 рубл бугӯ ай ҳамада компания арзон 7500 рубл номеро ҳаст бугӯ ки номероро ай канали бачаи ачкидор гирифтам бардрои азиз касе ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестем подписатсия кунен дастакора об гирем боло бигзарен шерои нар дастотон дар набина лайкора биҷихен бардрои азиз як квартираи арзони фасони беҳтарина гап мезанам бешухӣ квартира десен қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи гагарин пеши бозори нав дом нави шашошёнае мақсад дом нав шашошёна будай якхонага квартира ба духонага табдил додагиянд дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратай ремонти хона замонавӣ бадай бардрои азиз ба дараҷаи олишай овсвеч мега ҳастаи ҳуҷҷатош техпаспорт дора саддик ҳастаи бардрои азиз дута мактаби урусӣ ва мактаби тоҷикӣ мисол наздик будай ана нархш бардрои азиз ду вариантай ба чизи чораш 270 000 сомон бе чизи чораш 240 000 сомон бардрои азиз номерои телефонош ҳастай мисол хай бо занг мезанен мегӯянд ки номероро ай канали саудутиҷӣ гирифтам бардрои азиз бо маслиҳат мекуна чӣ хеле ки гуфтам якхонагай духонагаш кардагиянд ана чизи чораш қати 270 000 сомон бе чизи чораш 240 000 сомон бардрои азиз шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи гагарин пеши бозори нав маълумотша бародарҷоно дар бар экран навистагиам касе харидор бошем бардрои азиз бовар ки нархи зурай да охи нархи зурай пул мешид ҳози хидм мехаридимаш бачаёча мегзарем ба 5 миллиони имрӯза як дона лайки бепила 5 та комментария нависта бошине ки бардрои азизи хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи файзобод қалаи даш деҳаи санлоқ 4 сотиқ заминаи 3 дар хона кардагӣ кухни ҳамом дар дарун шай бардрои азиз ремонти хона коробкай бардрои азиз хай ки пулои русиро овардагӣ бошӣ дар ин вақт пули русӣ камтар қимат шава майда кини тоҷикиш кинива ин хонара бардрои азиз евро ремонт кини будрои зиндагӣ кинида хонаи беҳтарине бардрои азиз ҷошам ҷои зурай овсвеч мега ҳастай мегзарониш тамом ҳамсоё овсвет доранд ҳуҷҷатош бардрои азиз масъалаи ҳуҷҷаташ тайёр шудесай мега дарини хонада 120 дона сменблок ҳастай нархи хона бардрои азиз 110 000 сомон касе харидор боше муомила дора урӯзаи россия духтарак нависае ки мада ҳичи дар кор нест фақат ҳами чақчақҳои худат маҳқулае зинда бошене бардрои азиз и хели машина агар бихарӣ пеши ҷуроҳот барай бардрои азиз ӯ ҷуроҳот ҳайрон мешавада
мошинҷон аёхӣ. Бардруи азиз, Toyota Corolla 6 соли баромадаш 2020 солай, сӯзишвориш бензин, мотораш 1.8, коробкаш автомат, ҳуҷҷатош то моҳи марта мехрӣ мегардӣ. Адрес бардро шаҳри Душанбе, нархаш 200,000 сомон мега, нашод сумаш арзон мешава, алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. Варка мошин зурайда охи бардруи азиз, мегири ҳар ҳафта мумкин туй бирай. номраи шоҳ занг зада маслиҳат кунӣ. бардруи азизам, хаста набошен, лайкора фаромӯш накарда бошем. бо мегзарем ба як хонаи арзон дар шаҳри Левакан. Шаҳри Левакан да бардруи азиз касе намедона, и пешина сарбандай, яъне ки маленки Парижш меган. бовар кунед да. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, сарбанди пешина, қишлоқи Нурафшон, 8 сотиқ замина, 4 дар хона ба калидорш кардагӣ, кухни дар дарун шай, ремонти хона коробкай, дарни хонао бардруи азиз пир кардагиай, овсвеч мега ҳастай, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100%, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона доштай. гирди хона бардруи азиз ба семенблок баланд вардоштагӣ маҳкамай, як рез қим, як рез санг ҳастай. мисол барои ягон ҷои хона дар кор мешава. нархи хона 165,000 сомон муомилат дора ва соҳиби хона мега ки алиш ҳам мешава ба квартира дар шаҳри Сарбан, яъне ки дар шаҳри Левакан ягон квартира боша алиш мекуна мега бардруи азиз. ё мисол ана сумқати 165,000 сомон мефурӯшаша. занг зада маслиҳат кунӣ. бачаё чи ҳадди қанда кавиги як кофе талхи ки ба фикрам ховуд бурдесай. аки гафа барои чӣ гуфтам? барое ки ана кофе талха бихӯрива ховуд набарай квартираҳои арзона гӯш кунӣ. яд се квартира арзона мегум ба шаба хайра мехонам ки бовар ки чой нестай даҳанам ташна мондай. бардруи азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. фаҳмидена? ноҳияи Файзобод як хонага дар 6 этаж қарор дорад, 34 квадратни метрай. дом навастройка, квартира нав ремонт кардагиай, ремонти зур кардагиай. бовар ки хела расход кардагиай, хела сум расход кардагиай. нарша бардруи азиз 150,000 сомон мега. касе харидор бошен арзон мекна. бардруи азиз, илтимос числаи видеора нигоҳ кунед, харидор бошен ба занг бизанед. имрӯз бардруи азиз 16 октябрай. числаи видеора нигоҳ кунед, видеои мисолам ютуба ба занг бизанед харидоро. дӯстони азизам, мегзарем ба 9 элони имрӯза. касе тамошо кардеса бгаҳо, ака тамошо кардесам навора давом те. бардруи азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, яъне ки пешина Сарбан, ана кӯчаи Борбадш дабдай. як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 39 квадратни метрай. домои пешина квартира бардруи азиз ремонт дора, мақсад ремонти средниай. соҳиби хона маълумот додагиай ки хонаи фурӯшӣ воқеъ дар шаҳри Левакан, пешина Сарбан, кӯчаи Борбад, 39 гуфтагиай. нарша бардруи азизам 140,000 сомон мега. квартира дар Сарбанда. мисол касе номи навша намедона, пешина Сарбан 140,000 сомон. харидорои аниқ занг бизанед, арзон мекуна. бардруи азизам, мегзарем ба 10 элони имрӯза. як хонаи арзони дига, квартираи арзони дига аз шаҳри Кӯлоб гап мезананд. тағаҷон лайка бижақ илтимос. бардруи азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. ана як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона дар шаҳри Кӯлоб, тарафи хатти роҳ, як хонага ремонти 100%. миёй бардруи азиз, пула метиё медрӯи зиндагӣ мекунӣ, ҳам хеле квартира айда охи 100% ҳамаш. бардруи азиз, дар шаҳри Кӯлоб дай нархаш 130,000 сомонӣ. хотири ҳамин меҳнатҳои мо бардруи азиз, илтимос лайкора биҷиқен, ҳамин видеора группҳо да падлиса кунед, группҳои имо, ватсап ҳама ҷо да падлиса кунед ки ҳама бибина ки ҳам хеле квартираҳои арзон мамондисам. я дастгирӣ кунед охи. бисёри бардоро дар комментария мисол айғарибӣ хоҳиш мекунанд ки квартираи арзон аз шаҳри Душанбе бимон. ина бардруи азиз хотири ҳамун мисол комментарияи шумо. ман навози якта квартира аз шаҳри Душанбе бимону. бардруи азиз гап мезанам, бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. як хонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 31 квадратни метрай. дом навастройкай, квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хона ба ҳамаи шароитош буда, документош 100% срочно фурӯхта мешавад. ана ноҳияи Фирдавсӣ, улица
гаравзавод гуфтага бардруи азиз, яъне ки гранзавод ба фикрам. нарш бардруи азиз 240,000 сомон мега. 240,000 сомон, шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, улица Гравзавод. Бардруи азиз маълумотша дар бар экран навистагим, харидоро яъне занг бизанед. хайрам хеле гил дар болои бом видеои мо чи тамом шеринар. Хай бардруи азиз бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки дискаи мошин, дискаи велик, не дискаи велик набуда, ай ки ҷое бардруи азиз дискаи мошин роӣ кардан, ана дискаҳои рамашка роӣ кардан, аз ки ҷое ки мошинҳои фурӯши хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон роӣ кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархошона гуфтам бардруи азиз. бешухи и кори мо қинай монтаж ки и хелка у хелка гарени кори мо қинай бардруи азиз, барои ҳамон меҳнатҳои моро қадр кунем бардруи азиз. Касе ки дар ҳами кораи худаш медона ки чӣ хел қинай ҳами кор, бардруи азиз илтимосаи шумо фақат дастгири шумо чияй марда гори ҳами дастгири шумо як дона лайки беплай дар комментария 3-4 комментария фасона бинависен. Тамом ина меқа дастгири як дона лайк дар комментария 3-4 комментария бинависен ва касера мефора ки видеои мара якми шида тамошо куна, бардруи азиз не подписатсия раҷиқден зангулачара бологи дамонед, видеоҳои ма шумода мерава. Ва дигар гапам надорам то видеоҳои оянда худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Хаяк. Салом алейкум бародаро, апа хоҳарам ками мадури телефони бақват гирифтаги бародаро. Бародарои ғариб агар шумо бихарин дар сафка ашотимо лабоҷо бародаро бепула YouTube да бародаро телефон чизо YouTube да бародаро канал дорум. Телефон тиҷе да YouTube бизанем бародаро, канал дорум подписатсия кунед, лайкора бизанем бародаро. Ай пеш бием бародаро, алиши болушум ай пеш гам мезанем. Кадоме ки бародаро мехарин лабоҷо доставка бесплатна, любой сташа на вилоят хатм ашотимо бародаро доставка бепула бародаро. 4-5 нам карта дорим бародаро, лайкора бизанем, видеои нав мекунем шумо дамя. Номеремон 907 89 18 18 бародаро 300 сом мехари 400 сом мехари любой хет телефон бародаро дорим. Лайкора бизанем, видеои нав мекунем бародаро шумо дамя. Бародаро ки кадоме мақсад TikTok дорин, YouTube надорин, YouTube да телефон тиҷе биза, YouTube да бародаро канал дорум. Да YouTube телефон тиҷе, YouTube да телефон тиҷе точка бизанем бародаро, точка бизанем, YouTube дам канал дорум. Телефони арзон семози кредит метем бе фоиз метем бародаро, лайк шапак не. Тоҷик боши лайк бизара, телефон бишкана пешакаст мо телефон хариби бардар. Дар пана ихда боши.